Амада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Бародаро, касе ки барномаҳои пешинаи ҳамин видеоро тамошо кардагӣ нестай, қисмҳои пешинаша ҳатман тамошо кунен, баъд ин қисмша барои он хотире ки ин давоми барномае. Мумкин ки шумо аз ин барнома нафаҳмед ки гап дар бораи чӣ рафтестай, то аввалоша тамошо кардагӣ набошен. ва бародаро, пеш аз видеоро сар кардан, чун ҳар вақта ссилкаи дар комментарияи видео закрепит кардагӣ, ин барои шахсое ҳастае ки мехоҳанд дар бурди ҷангвор бозингаро пул кор кунанд. ва ссилка будро ин регистратсия кунем, бинем ба наздики ки бой дора, ки ҷанг дора, ва фаромӯш накунед дар вақти полни регистратсия кардантон промокоди канала истифода барен ки ин промокод ба шумо имконият метад то ки то 6000 рубла бонус ба даст биёрен. ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепит шудагӣ. ма давом метавонам мисол овардан якчанд ҳолатора ва тавсияи барномаи табобата. По вопросам лечения и по вопросам профилактики. Барои он хотире ки одамо маълумоти хуб дошта бошанд ва дар ҳамин хел ҳолатҳо тавонанд дарк карда ки чӣ бо онҳо рух метавад ва онҳо бояд чӣ кор кунанд. Мисол, касе метавонад ки бипурсад: о шайх, ба мо маълум аст ки ҳар як шахсе ки тоати ибодат мекунад ва ҳатто ҳамон одамое ки танҳо аз ҳама муҳимоша мекунанд, тамом ӯҳо дар амонанд. Пас чаро шумо маҷбур месозед ба риоя кардани ҳар гуна барномаҳои табобат? Бемор ба назди шумо меояд, барномаи табобат метиҳед, баъдан боз барнома аз ин дақиқинтар. Мисол, ба ҷои сураи Бақара ки ӯ як бор мехонд, ин дафъар боша 3 бор мехонад ва ҳамчунин зикр. ӯ субҳоналлоҳа як чанд маротиба мегӯяд. Яъне ки ӯ корҳоеро мекунад ки дар вақти худшон пайраво намекарданд. Ма ҷавоб метам ки барои фаҳмо шудан ин ҳолатҳоро бояд пурра фаҳмондан дар кор аст. Пештар ва то айни замон дар кишварҳои Запад сайёҳон медиданд ки касе ки хона дорад, бештар дар районҳои сарватмандон, деворҳои атрофи ин гуна хонаҳо баландиш 1 ё ин ки 1.5 метрае. Барои чӣ? Ва ҳар гуна рангу бор барои зебоӣ. ва дарҳо ҳам маҳкама нестанд. Одам метавонад ки ба осонӣ вориди хона шавад ва ӯро ғорат кунад. Ҳамаи ба он хотир ҳастае ки дар он кишварҳо одамо худшона дар амн ҳис мекунанд. Аз ҳамин хотир хонаҳои ӯ ҳамин гунае. Лекин дар як лаҳза агар ки амн гум шава, чӣ кор рух метавад? Вақтҳои қадим дар кишварҳои мо одамо гирди атрофи хонашона ба девор маҳкам мекарданд. Ҳангоме ки дуздо ин девора мегузаштанд, одамо дар пушти девор пораҳои шиша мегузоштанд. Баъдан ҳар гуна шишаҳои рангара шикаста ба намуди гил дар болои забор мемонданд, то ки дуздҳо ба сари девор вориди хона нашаванд. баъдан ӯ дигар роҳа истифода мекунанд, ҳамин дуздҳои ҷинояткор, яъне ки чизеро ба монанди пӯст дар болои девор партофта тавассути ӯ мегузаштанд. Баъдан одамо чӣ кор карданд барои худшона ҳифз кардан? Дар бораи деворҳо симхор мегузоштанд. Баъдан ҷинояткор симхорро мебриданд. Баъдан чӣ кор карданд? Яъне ки дигар дараҷа оғоз карданд ба сохтани хелаҳам деворҳои баланд, лекин ба болои ин гуна деворҳои баландам гузаштанд. Баъдан одамо дар хонаҳошон саг оварданд, ҳамчун посбон. Ҷинояткору сагҳоро заҳролуд мекарданд. Баъдан одамо ҳамон симхорҳое ки дар сари деворошон мемонданд, қувваи барқ насб карданд, ё ин ки истифода кардан аз посбон, яъне ки дар хонаҳошон посбонҳо мегузоштанд, ё ин ки дигар системаҳои бехатарӣ насб мекарданд, ба монанди сигнализатсия, қулфҳои нав дар дарҳо, камераҳои пинҳонии назоратӣ, яъне ки ҳамаи ҳамин чизҳоеро ки аввал истифода намекарданд. Пас барои чӣ инҳоро айни замон истифода мекунанд? яъне ки кай истифода мекунанд ин гуна роҳҳоро? ҳамон вақте ки шумораи ҷинояткорон дар ин территория бисёр мешаванд. тасаввур кунед, аз ҳама райони амна ки дар як вақт мегӯянд ба фалон хона дуздҳо ворид шуданд ва хонаро ғорат карданд. Дар рӯзи дуюм боша дигар хонаро ғорат карданд. Дар ин ҳолат шаҳрвандои ин минтақа чӣ кор мекунанд? Ҳар як шахс ба таъмир кардани дар, баланд кардани девор, дигарш боша дигар кора мекунад, баъзеш камера мемонанд. Албатта ки интизор намешаванд то ки дузд ба хонаи ӯ ворид шавад, яъне ки дар асл ҳамин хел кор рух метавад. Дар вақти паёмбар ҳазрати Муҳаммад
саллаллоҳу алайҳи ва саллам поколенияи ӯ аз ҳама худу тарс буданд. ӯро Аллоҳ интихоб кардагӣ буд барои ҳамин ҷамъияти тоза. ӯ ҳама вақт мегуфтанд ки гӯш мекунем, тоат мекунем, ибодат мекунем. Агар ки касе хато мекард, ӯро ислоҳ мекарданд. Шаб ибодат мекарданд, рӯз рӯза мегирифтанд. Аз хафои дунё намедавиданд, ҳаракат мекарданд барои охират. Дар ин ҳолат шайтон ба ӯ наздик намешавад. Ин кор дар корам набуд. Дар ҷамъияти ӯ ҷодугарҳо набуданд. Вақте ки Умар ибни Хаттоб ба власт омад, халиф шуд, ӯ фармон дод ки дар натиҷа пайраво 3 ҷодугара киштанд, танҳо 3 нафара. Агар ки ҳоло мо шуморашона ҳисоб кунем, дар ҳар як район, ҳатто дар кишварҳои араб, шумораи ӯ ба чанд мерасад? Зиёда аз 10 танҳо дар як район. Хуб, лекин чӣ гуна одамо эҳтиёткоронаанд, чӣ гуна ӯ наздиканд ба Аллоҳ. Ҳамин хел дар ин ҷо бо мо чӣ хеле ки Ибн Таймия мега, чӣ хеле ки мо пеш хотиррасон кардем, вақте ки рӯшноии сунна хомӯш мешавад ва оғоз мешавад ворид кардани ҳар гуна тағйиротҳо, ширк, гуноҳҳо, фариштаҳо ӯ ҷоро тарк мекунанд ва дар ҷои ӯ шайтон меояд. Мефаҳмед, бехатарӣ он ҷоро тарк мекунанд ва ба ҷои ӯ ғоратгаро меоянд, барои он хотире ки фариштаҳо ё посбонҳоанд. ва ҳамин хел вақти мо ҳам меояд, ё ин ки ҳолате ки як шахса доимо ҷоду мекунанд. Ҳангоме ки хона як шахс осеб мебинад, фикр кардан дар кора дар бораи ҳифз кардан, шайтонҳо шурӯъ мекунанд ба кофтани дигарро. мо дар у ҷо ҳам муҳофиз мемонем. мо мехоҳанд ки аз дигар ҷо ворид шаванд. Дар ин ҷо ҳам роҳи ӯро маҳкам мекунем. ҳамин хел кор рух метаб бо беморҳое ки гирифтори сеҳр шудагиянд. баъзеҳо мегӯянд ки чаро сураи Бақараро танҳо ман 3 бор мехонам. ман ҷавоб медиҳам, барои он хотире ки ту осебидагӣ. ҷодугаро ҳама вақт сеҳрҳои худшона нав мекунанд. шахсе ки тира сеҳр кардагӣ, минбаъд ба назди ҷодугари аз пешина бахуаттар меравад. ӯ меравад ба назди ҷодугар ва мега гӯш кун, ман сеҳри оддиро намехоҳам. ин шахс итоаткунандае. ин шахс сураи Бақараро мехонад. мисол меяд ки ин шахс рӯза мегирад, садақа мекунад, риоя мекунад барномаҳои табобатиро, барои он хотире ки ман аллакай ӯро ҷоду кардагӣ будам. аз ҳамин хотир сеҳр да ӯ таъсир карда наметавонад ва ман мехоҳам ки ягон чизи бо аз ин дам сахттар истифода кунам. оё аз ӯ да ин кор мебаро ё ин ки ман ба назди дигар шахс равам. барои он хотире ки ман хеле ҳам пули калон сарф кардам барои ӯро осеб расонидан, лекин ҳолати ӯ ҳоло ҳам хуб аст ва мисли ки чӣ кор рух надодагӣ бошад. ва вақте ки ӯ ба назди яке аз ҳамин хел бадтарин ҷодугаро меояд ки ҳар гуна дараҷаи баланд дорад, ӯ мега ман мехоҳам ки ту маҳз ҳамин кора кунӣ. ман ба эвази кори ту пул метам, не ки танҳо баъди оне ки ту ба ман тасдиқ кунӣ ки ҳамин кора аз удаш мебароӣ. албатта ки дар ин ҳолат ҷодугар метавонад ки дигар роҳа истифода кунад, шайтонро, ифрито ё ин ки дигар чизҳо. агар ки ту ҳар рӯз дар ҷанг қарор дошта бошӣ, рӯз аз рӯз душманои ту зиёд шидан мегиранд. бисёр суханҳое ки мо аз худи шайтонҳо шунавидагием, албатта ки мо бо бовар надорем, лекин мо ба ин кор маҷбурем. вақте ки бемор осеб мебинад аз ин кор, шайтон мега ӯро ҳамин хел ҷоду кардагиянд, дар ин ҷо, дар фалон ҷо, инаш кор накард, дигараш натонист, ва айни замон ӯро дар махсус ҷо сеҳр кардастанд. ба ҳамаи нигоҳ накарда бемор худша ҳифз кардааст ва давом метавонад зикр карданда. аз ҳамин хотир ман муроҷиат мекунам ба бародарону хоҳарон, таслим нашавем. агар ки шумо огоҳ мебудед дар бораи ҳамун натиҷаҳое ки шуморо интизор аст, шумо худтона ҳифз кардан оғоз мекардед. инро аз таҳи дил мекардем, бо хурсандӣ ва ҳисси дастгирӣ аз тарафи худованд. ва чӣ хел мо мефаҳмем ки дастгирӣ ҳаст ва чаро ҷодугар сеҳрҳои худша тағйир метаву ӯро аз нав мекунад, барои он хотире ки пешинаш аз удаи кор набаром. ин маъно ӯро дорад ки ту ғолиб шидӣ. аз чизҳое ки ман дар бадани худам ҳис кардам, дар хобҳом, дар оромим, ман ҷавоб метам, ту бурд кардӣ, ту ғолиб шидӣ. сеҳргар бо лашкари худаш натонист ки туро мағлуб бисозад. аз ҳамин хотир ӯ сеҳрҳои худша аз нав мекунад, тағйир метавад. солҳо ҳаракат мекунад ки ӯро аз нав тағйир бита, барои чӣ хотир ки пешинаҳош кор накард. меҳрубонӣ ва дурустии худованд ба ҷониби бандагонаш ҳамияе ки ӯ ҳама вақт кӯмак мекунад, ба он нигоҳ накарда ки баъзе вақт таъсираш дер мерасад. ва чӣ хел не дар ҳолате ки ӯ ҷавоб метаҳад ба ибодати шахсе ки ҳатто ӯ мусулмон ҳам набошад. ибодати ӯ ба назди худованд албатта ки мерасад ва Аллоҳ мегӯяд ҳатман ки ман ба ӯ кӯмак мекунам. аз Аллоҳ хоҳиш мекунам ки дар ҳамин мисолҳо ба мо нишон бидиҳад ки ин муҳофизат чие. лекин мутаассифона вақте ки ман баъзе донишҷӯҳоро мебинам ё ин ки баъзе шахсҳоеро ки худшона аҳли илм меҳисобанд мегӯянд ин чие худаш, барои чӣ шумо одаморо метарсонед. ман мегӯм, ман ҷавоб метавам, ин чизе аст ки ту бо ӯ рӯбарӯ шудагӣ нестӣ. ту гирифтори
беморӣ набудӣ. Ман ёд дорам яке аз шахсҳоеро, ки ҳамин гуна сухан мегуфтанд. Бемор шид ҳамсари ӯ. Ӯ худаш бо хушҳолӣ мегуфт: «Оилаи ман 3 маротиба дар як рӯз сураи Бақараро мехонад». Ман ба ӯ гуфтам: «Шейх, ёд дорӣ? Худат мегуфтӣ, ки ҳамаи кори зиёдатия». Ӯ гуфт: «Не, ба розиги Аллоҳ айни замон ҳамаш хубай, ҳолати ӯ хуб шудистае. Аллакай ӯ намегӯяд, ки шумо танҳо одаморо метарсонед. Ӯ мегӯяд, ба розиги Аллоҳ ӯ соз шудистае, дуруст шудистае, мехоҳам шуморо хирсан кунам». Ба мисли ҳамин гуна суханҳо. Ама бо шумо мегӯям, ки ҳаракат кӣ ва ту ғолиб мешавӣ, барое ки ин ҷанг аст ва ӯ давом дорад. Агар ки ӯ ният кунанд, ки ба ягон кас осеб барасонанд, и ба монанди ҳамун ҷинояткорони дизде ҳастанд, ки нақшаи ғорат кардани хонаи кимкадом боя мекашанд. Ва дар ин ҳолат ӯ бояд, ки хича ҳифз кунад ва тамоми корҳое, ки мумкинае бикунад. Қувваи барқ, системаҳои бехатарӣ, камераҳои назоратӣ, сигнализатсия, то ин ки монеа шава барои ворид шудани ғоратгаро ба хона. Умедворам, ки ин мисол барои ҳамагон фаҳмо буд. Дар амони Худо бошед. Мир вам, милость Аллаха и его благословения.